Ассалому алайкум дӯстони азизам, акаса чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Бардурои азиз, хуш омадем ба канали Савдо ТВ. Имрӯз 24 майи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 136 сомонӣ. Дар имрӯза видео гӯш кунед ки чӣ ҳастае. Opel Duty ҳастае дӯстони азиз, ВАЗ 2109 ҳастае дӯстони азиз, Мерседеси объёмни ҳастае, чӣ хеле ки дар сурат десен ва бардурои азиз як Opel хетчбек танировкадор ҳастае ва як Opel хетчбеки бе танировка ва бардурои азиз як мошини дига ВАЗ 2114 ҳастае дӯстони азиз. ҳозир ҳамаям ёра нархи навоша гап мезанам. Видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи мошино шумода маъқул мешава. Агар он кас замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, дар номерои WhatsApp бинависен, ман рекламаш мекунам. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. мерим акус дӯста. Салому алейкум бародар, апал Фарӯз дар шаҳри Бухтар мебошем, дар телефон музур. Низ камакак телефони модели навай, каме амекнем. Ама я дуна лайк душма бичкем ачак дар панои худо бошем. Ҳозир дар телефон музури шаҳри Бухтар мебинам. Телефон музури кӯчаи Бавур мегам. Ина тамошо кунед. Бардурои азизам, канали Савдо ТВ навора сар мекунад. дӯстони азиз, касе ки дар ҳамин канали нави ма подписатсия кардаген, дӯстони азиз, ана форатон ки ана хонаҳои арзон тамошо кунен, канали Савдо ТЖ да подписатсия кунен. И канал бардурои азиз Савдо ТВ ай. Дар ин канал фақат мошинои арзон мепартом ва дар канали Савдо ТЖ ана хонаҳои фурӯшӣ мепартом. дӯстони азиз, и канали навай чӣ хеле ки гуфтам бардурои азиз, илтимос ай шумо касе ки дар ҳамин канали нави ма подписатсия кардаген, хоҳиш мекунам як дона лайкира бичихен, ҳамин видеора имо WhatsApp, Telegram ҳама ҷода падилисия кунен. бардурои азиз, касе ки мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар маро икна бардурои азиз, ман барои харидорора рекламаш кардам. навора дӯстони азиз, ози сар мекунем, илтимос мекунам ба ҳазур видеоро тамошо кунед. ҳар хел мошинои арзон рӯй кардагианд. мегзарем ба қисми эълонҳо. дӯстони азиз, якум эълонда омадем, бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии Mercedes Benz Elegance будай, соли баромадаш 1998, сӯзиш вориш аз бензин кор мекардай. объём моториш 1.8 литр, коробкаш механик, 4 та дари электропакет доштае мега, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, кондисионериш кор мекуна, яхчае мега, 4 та баллони 70% дора, мошин ягон камбудӣ надоштае. мошин қарор дора дар ноҳияи Ёвон, деҳаи ана Гулафшонда қарор дора. нарша мега ки 6000 сомонӣ. бардурои азиз, ман номерои телефонаш дар ҳамин бари экран навистагиай. хай мисол маълумотша камтар навистагим дар бари экран. хай касе дар мисол дар кор боша, бо занг мезанен, маълумоти парара аз соҳиби мошин мегирен. бардурои азиз, як чиз дига да ёдам зад, барои чӣ маълумотша дар бар экран мисол навистагӣ нестам, фақат номер навистагиам. ана мақсади канала просмотрош бихеза, подписчикош камтар бисёр шава, ба ҳамаи маълумотша дар бар экрана менависам. дӯстони азиз, барои ҳамо илтимос мекунам, ҳами лайка биҷихен дар ҳам видеоро падилисия кунен, ҳамаи группҳо да, имо WhatsApp да. и бардурои азиз, и канал мисол бо камтар просмотрош хес, и каналам мисол канали киногӣ мешава. мошини фурӯшии Opel Vectra, соли баромадаш 2001, сӯзиш вориш аз бензин, моториш 1.8, коробкаш механик, адрес шаҳри Исор, ана деҳаи Бағалак гуфтагиай, шаҳри Исор, деҳаи Бағалак, нарша 32000 сомон мега, савдо дар назди мошин. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. дӯстони азиз, як бародар ана ҳамин мошинамо реклама карданӣ будем дар канал ки ана занг зад, гуфт ки уже фурӯхтемаш. барои ҳам бардурои азиз ана бигем ки мисол ҳамин хели мошино чанд сум места. барои ҳам бардурои азиз, мошини фурӯшӣ ана ВАЗ 2109, солаш 1998 будай, сӯзиш вориш бензин. мошин дар шаҳри Душанбе будай. бардурои азиз, нархиш 6500 сомонӣ гуфте сабит соҳибаш. ана рости гап намедонам ки чанд фурӯхтаиш. ман дар рӯи кат бардурои азиз успети видеош накардам, барои ҳамон уже фурӯхтаиш. бардурои азиз, агар шумо замин, хона, квартира чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар номерои ва мисол дар номерои ма дар WhatsApp бинависед, ман реклама мекунам. номерои ма аввали видеоро нигоҳ кунед, ҳастае, ки якум комментарро нигоҳ кунед, номерои ма ҳастае. бардурои азиз, мошини фурӯшии Mercedes Elegance будай, соли баромадаш 1998, сӯзиш вориш бензин, моториш 1.8, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош 5 моҳ мега, танировкаш 1 моҳи дига. ягон камбудӣ надора, ана баллоно 60%, хадавоиш созай, адрес ноҳияи Абдураҳмони Ҷоми, яъне ки пештара номаш Кӯйбеш, нарша бардурои азизам 98000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, бо арзон мешава. номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз дар бар экран, номерош имо WhatsApp дора, занг зада Mercedes 98 сола бихарен. чӣ хеле ки гуфтам 98000 сомонӣ пулаш.
дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. Бардурои азиз чӣ мошине ки реклама накардесам ана комментарияда бинависен. Бардурои азиз ҳами комментарияда нависен. Ман нигоҳ мекунам ки чӣ мошино мисол шумо дар корай. Ман арзон барои шуморо миём реклама мекунам. Агар мошин дар кор набоша просто бинависен ки беҳтарин видеоака ё ягон чиз мисол комментарияи хуб бинависен. дӯстони азиз мошини фурӯши Opel Hatchback соли баромадаш 1997 сола. дӯстони азиз 1997 солаш будааст. сӯзишвориш бензини холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механик, ҳуҷҷат танировка дорад, чашкиёш умуман варид надоштай, 4 та баллони ана 90%. мошин мега такси пакси задагӣ нест, срочни пулум дар кора мега, нархша 43000 сомонӣ. 43000 мега бардурои азиз, соҳибаш мега ки камтар арзон мешава. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунен, 43000 сомон бихаренаш. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. Як мошини Hatchback-и дигарро реклама мекунем. бо диққат гӯш кунен. Opel Astra F дар кузофи Hatchback соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ будай. мотораш 1.6 бардурои азиз, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега, 4 та баллони нав, ана люк доштай, хадавои 100%. ҳуҷҷатош буд шидагӣ будай, ABS дорад. дӯстони азиз, мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар, нархша 40000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен бардурои азиз, бо камтар арзон мешавад. 40000 мега камтар арзон мекунам. номерои телефонаш бардурои азиз WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам, мегзарем ба мошини навбатӣ. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии ВАЗ 2114 соли баромадаш 2002, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳуҷҷат дора мега, 4 та баллони 80%. дискои престиж дошта. дӯстони азиз, касе мошина бихара, 2 диска баллони дига падарка мега. мошин қарор дорад дар Россия, город Чеховда будай. нарша мега ки 65000 рубли урусӣ. дӯстони азиз мега гуфта ки 65000 рубли урусиш бугӯ, арзон мешава. бо пули тоҷикӣ қатъи ҳисоб китобиш кардем, 8700 сомонӣ мешава. марҳамат бардурои азиз, мошин дар Россия, занг зада маслиҳат кунед. ана 65000 рубли урусиш мега. дӯстони азиз, ебад навори ана мошинҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошинакҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. бардурои азиз, хай як маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Савдо ТВ. дӯстони азиз, канали Савдо ТВ ай ҳамун яддона алайкирам биҷихен. дӯстони азиз, дар ин канали Савдо ТВ фақат мошинҳои арзон мепартом ва касеро мефора ки ана хонаҳои арзон тамошо кунам. канали Савдо ТЖ дабдуроин. дӯстони азиз, ин канал Савдо ТВ ай канали диюмги дабдуроин. мисол канали якумгида Савдо ТЖ ва ин канал Савдо ТВ ай. дӯстони азиз, ана дастгирӣ кунед. хулоса канали нава бардурои азиз, ягон мошин, хона, квартира, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, дар номерои WhatsApp, ман номерои дестем бардурои азиз, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp дорам. номеро киштагӣ, яъне ки WhatsAppш кор мекуна, имошам кор мекуна. дар ма роӣ кунед, ман барои харидоро рекламаи зурш мекунам. дӯстони азиз, ози як бародар гап мезана, касе ки мисол ана нархи навои телефона фаҳмиданияй, бидурои канали ҳамяка тамошош кунед. салом алайкум бародаро, апа хоҳарам, каме мардури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар саф кашотимо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болуштум, ай пеш гап мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, доставка бе пула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номеремон 907 89 18 бародаро, 300 сомон мехаред, 400 сомон мехаред, лобой хе телефона бародаро дорем. лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. бародаро ки кадои мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе, YouTube да бародаро канал дорем. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе, тоҷиқа бизанем бародаро, тоҷиқа бизанем, YouTube да канал дорем. телефони арзон, семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро. лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастмо телефон хариби барда дар панаи худо боши.